бо гузашти 8 моҳ аз расонаӣ шудани шикояти як оилаи иборат аз 23 нафар дар Душанбе ки зери хайма зиндагӣ доштанд, баҳси онҳо бо ҷониби дигар печидатар шудааст. Яке аз тарафҳо мегӯяд ҳукми додгоҳи олии Тоҷикистон низ мушкилро ҳал накард. ин хонавода моҳи марти имсол гуфта буданд ки яке аз наздикон манзилашонро аз худ карда онҳоро дар беруни дар гузоштааст. ҳоло хонаро ба нафари дигар фурӯхтаанд ва молики нав аз хонаводаи 23 нафарӣ хостааст ки хаймаи худро кананд ва ҳудуди манзили ӯро тарк кунанд. ҳар се нафар ба ҳақ будани худ пойфишорӣ доранд ва далел пеш меоранд. мо ба ягон кас нафурӯхтем. ин гапои бар дуруғи қонун аст. бархилофи қонун гап мезанад. ин бачаҳоро барои фреб дуроварда ҳамин корро кардагиаст, дар газети ҷумҳурият додагиаст. мо аз соли 93 хонаро харидагим, зиндагонӣ мекунем ҳамроҳи модарам, аҳли, фарзанду ҳама. аммо бо гузашти чанд моҳ ҷониби дигар ҳамаи ин гуфтаҳоро рад карда бо пешниҳоди санадҳои расмии худро ҳақ мешуморанд. хона дар савдо мондагӣ буданд. хонаро вақте омадем савдо кардем тибқи чизи бозор савдо кардем. мо мисол 4 млн 410 000 сомонӣ қатъи омада рӯзи 27 феврал соли 2014 харидорӣ кардем. ягон баҳс байни мо набуд, ягон монегӣ байни мо набуд, байни хиши таборивай кардан. ӯ кас фақат дар мо гап задан ки ҳамин то моҳи май июн дарсҳои фарзандои ма тамом мешавад, ҳамҷо фарзандомо мегирам, мерам, баъд ай соли оянда дар дигар мактаб мемонам. шумо ягон монеа набуд дар мо бовар кардем барои хиши табор буданаш. қараев мегӯяд ӯ манзилро расман харидааст. дар қарори додгоҳи олии Тоҷикистон аз моҳи июли имсол низ ба хариду фурӯши қонунии манзил байни Бахтиёрҷони Маҳмурод, писари Маҳмурод Саидов ва Садоқат Қосимова, ҳамсари Низом Қараев таъкид шудааст. ин ҳамсӯҳбати мо таъкид кард ки бо гузашти як сол оилаи хоҳараш хонаро холӣ накарданд ва баҳс аз он ҷо шурӯъ шуд. баъд аз соли 2015 ҳамин баҳси мо сар шид. баҳси мо сар шид. на пул додан, на мисол харидорӣ кардан, на хонаро дигар холӣ кардан. баъд оилаи ма ҳамиро дар вай дод. вазорати корҳои дохилӣ ариза пешниҳод карда. вай бо пешниҳоди санаде ки дар он Бахтиёрҷони Маҳмурод, писари Маҳмурод Саидов, ки ба ҳайси ваколадори генералӣ ба ин хона будааст, дастхате навишта ваъда кардааст розӣ ҳастанд молу мулки ин манзилро бидуни ягон даъво ба Садоқат Қосимова, ҳамсари Низом Қосимов хоҳанд супорид. бар асоси қарори додгоҳи олии Тоҷикистон аз моҳи июли соли ҷорӣ ҳама гуна сохтакории ҳуҷҷатҳои ин манзил рад карда шуда ба хариду фурӯши қонунии манзил таъкид шудааст. аммо ҳоло аз рӯи ин қарори додгоҳи олӣ Маҳмурод Саидов дубора шикоят бурдааст. ҳуқуқшиносон мегӯянд беҳтар аст ҷонибҳо бо ҳам созиш кунанд, вагарна баҳс солҳои дароз идома хоҳад кард. Маҳмурод Саидов мегӯяд ҳеҷ созишеро қабул надорад. баҳси манзил дар Тоҷикистон аз мавзӯъҳои доғ дониста мешавад. ҳар сол аҳолии Тоҷикистон меафзояд ва рақобатҳо барои як порча замину макони зист шадидтар мешавад.